салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншалло бахайр бошад. духтаракон ниҷаши қапен даст мегирем нира қапен духтаракон навори имрӯза бас бозам итальянски анам хели сер санге ки дар ҳама ҷо 300 сомон 270 сомонай дамо 240 сомон духтаро расветкои наваш омадай на сирха фасониша бинен санги кабут задаги аҷоиб омадай кабути электрик оранҷави духтаро баъд ина свети бисёретон ам хели рӯшонак бепурсен духтаро ина ҳастай сабзи талха баъд сабзи носф мешада хакя хаки цвет ҳаст духтаро бо дидин нухта ранг дорай мигл духтаро на касе дар кораи марҳамат метонем заказ кунем доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон низ дорем духтаро духтаракон нигоҳ кунед дар иҷа бочиха итальянски хушро омадай кабути электрик байни сабзам нав омадай беҳад фасонай ҳама глошта санг дора 3 метр 240 сомон мана фасониша ё гили наван ҳамаш духтаро гили наван дидин фасони материали мулоим маканке малинаи баландай духтаро сирхи бардор мешада бардови цветай ни бирӯзакам беҳад фасон хай сирха тёмно-синишам дорем сиёҳи паст серанг дора касе дар кораи марҳамат метавонем заказ кунем доставка ҳама шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон почта качиам бо равон мекунем духтаро хоҳишмондам марҳамат